ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамаз сурат маълумот шад дар номерои ватсапи экранбуда 20 ватсап имо кор мекунад. Чизе ки реклама бошад, марамаз сурат маълумотро рӯй кунен, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ва дар имза навор хонаҳое ки қабул кардем, ки номбартон мекунем, нархҳои ҳаргуна, нархҳои фасон ва нархҳои арзон ва нархҳои миёнасон азиз, ҳар гуна ценакади хонаҳои люксанд. хоб квартираи фурӯшӣ ҳастатон аст, ки аз сентри Душанбе аст, духонага аст, ки фасон аст. хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур аст, аз шаҳри Бохтар территорияи Вахш астон азиз, территорияи шаҳри Ҳисор аст, территорияи Уртабозтон азиз, территорияи шаҳри Турсунзода, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдатсон азиз, ноҳияи Файзобод, ноҳияи дӯстони азиз Ҷайҳун Хумсангир аст ва дигар тарафҳо аст. Обшим шаҳри Бохтар, шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, Турсунзода, шаҳри Кӯлоб ва дигар тарафҳои Рӯдаки ва дигар тарафҳо аст, ки нархҳо ҳар гуна аст, нархҳои боло пӯрон, ҳар як чиз худошта арзанда. ва курси имрӯза 118 сомону 50 дирҳам. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки срочаи люксай дар маркази шаҳри Душанбе. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар шаҳраки Исмоили Собуни, яъне ки центрда кӯчаи Исмоили Собуни, пеши Цума, Парчам, маркази табобатии Ибни Сиёда азиз, пеши стоматология ва аптекаи Якда, ҷои беҳтарин достони азиз, яъне маркази шаҳрай. Духонага квартира достони азиз, ки духонага, сехонага, чорхонага ам карда метавонем. Дар 4 ошона қарор дорад. доми 13 ошона аст, ки 73 квадрати метрае. дом дута лифт дорад, лифти одамбурак ва лифти гурзавои достони азиз, яъне ки барои ягон чизои вазби бардоштан, лифти барои одам ва лифти гурзавои достони азиз. дом 13 ошона аст, дар 4 этаж қарор дорад. духонага метавонем ки сехонага, чорхонага ам кунем, квадраташ 73 квадрате. ва ремонтҳои люкси замонави пеш достони азиз, бо обсети пайсани таъмин аст. ҳоҷатхона отдельни достони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, балкон, телевизор, консоли телевизор, диван, шифонер, кухни, гарнитур, ҳама чӣ дорад. боз адресшам мегем, шаҳри Душанбе достони азиз, Исмоили Собунӣ, яъне ки маркази сардари центрда кӯчаи Исмоили Собунӣ, пеши Цумада, маркази табобати Ибни Сиёда пеша, стоматология Калон, аптекаи рақами 1, пеши Парчам, Цума. обшим ҳама намуд мағоза супермаркет дар пеш аст. обшим ҷои беҳтарин, таги домдам ҳама чизи лозимӣ ҳаст. хоб бо ҳамаи чизе ки мо номбар кардем, нархи квартира 1 миллиону 100 ҳазор сомон аст, бо муомила дорад. 1 миллиону 100 ҳазор сомон аст, бо муомила дорад. консерт ҳамаш дорад ва ремонтшам беҳтарин. хоб дӯстони азиз, маълумоташа фаҳмоде, бо кадом метавонем ки бо маълумотша гирем, не ки ҷош ҷои идеални зур аст, ҷош яъне ки марказ. ин нархҳо ҳамин тарафҳо ҳамин хеле айда зиёдшам аст. якумаш рақамҳои вавилон дастӣ, ахираш 29-24 соат кор мекунад. дуюмашам рақамҳои дастӣ достони азиз, мегафон ахираш 21-80, инашам кор мекунад. ҳар ду рақамҳошо кор мекунад. 1 миллион 100 ҳазор сомон аст, бо муомила дорад. марама занг заред, ҳамашо ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунад. ҷош ҷои беҳтари, ҳамаи маршрут, ҳамаи чӣ дар пешаш ҳаст, занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст, ки срочинаи бо нархи арзон. хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Утабустони азиз, посёлкаи Шарора. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки дудар хона кардагӣ аст, ки об ва света достони азиз. хонаҳош 5 баъди намхела достони азиз, калон аст ва баня дуруштай гирдванаи хона полни ход маҳкам. рӯи ҳавлии стяжка кардагӣ ва инчунин ҳуҷҷатош мега 100%. наздикиш дар достони азиз мактаб аст, мағоза ҳаст ва таксишам хай дур нест, ҷои таксишам дур нест достони азиз. гирди хона полни ход маҳкам. хона хай ремонтош барои зиндагитон мешавад. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуд, посёлкаи Шарора достони азиз. 4 сотиқа дудархонаи калон кардагӣ, пешхона бӯи хеле навес дорад достони азиз. хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи арзон. нархи хона ҳамагӣ 105 ҳазор сомонӣ аст, ки бо ҳамирам муомила мекунанд. 105 ҳазор сомон аст, нархи арзон, бо ҳамирам муомила мекунанд. срочно дар шаҳри Итоз, посёлкаи Шарора достони азиз, об ҳаст, свет дорад. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобӣ бошанд, дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. номерош 24 соат кор мекунад.
оид ҳамин хона шумо ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумоту иловагӣ шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунад. Нархшам не ки бениҳоят арзон кунед, срочно мега ҳасоб кунед занг занед. ва шахсоне ки ягон хонаи фурӯшӣ доред, ино ки квартира, мошин, замин ягон чиз барои реклама кардам, марамат дар рақамҳои мегафони мо 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram тона дорад. Чиз реклама ки бошад, марамат хонаи замин дар ҳамин рақамҳо сурат маълумотро роя кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мемонем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки бояд тайга хонаи фасон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансор, 7 километр назди автодром ту назди ҷош ҷои беҳтарин мега ҷои ободӣ бухтон мақсад ки омода бинем. 3 сотиқ замин массуҳат дорад ки 9 дар хона кадаги хонаи дуошона қатъи падвал шудсуна азиз. Хонаи калон 9 дар хонаи 3 сотиқ замин аст, гирдванаш маҳкам атсуна ремонт дорад суна азиз ва обсӯячам пастенаи дутаи дига калидор. хоб чун азиз боло поён калидор дорад. хоб душ дӯстон азиз болошта ҳаст, яъне ки баням дорад ва ҳам болода душ ҳастай, ҳам поёнда ҳастай. гирди хона чун азиз маҳкам ҳастай, ҳамаш бо ремонтҳои замонавӣ таъминае. хона дӯстон азиз дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи $120,000 боз муомилаи хубам дорад. хона десен чӣ хеле фасон ҳастай ва 9 дар хона ки барои хела одамда мешавад чун азиз. 9 дар хона ҳай заминаш инам қадар дай 3 сотиқ замина гирдванаш маҳкам. нархи хона ҳамагӣ $120,000 боз муомила дорад. агар шумо оиди ҳамин хона маълумотҳои зиёдтар агар ки хоҳед агар фаҳмидам, якумаш рақамҳои мегафон, якумаш рақамҳои билайн тун азиз ахираш 4-6 билайна дастишай ва дуюмаш рақамҳои тисела ки ахираш 9911 инаш дар WhatsApp дорад ва инашам 24 соат кор мекунад. шумо ки маълумотҳои зиёдтар ки хостед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода медиҳам фақат барои одамони харидор. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомансор азиз, 7 километр назди автодром. марамат хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, обсвет, термис ҳама чира дорад. ягон савол то боша занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода медиҳам ва арзона мекунад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. срочное қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Шаршар. аз район мегӯяд 2 километр мегӯяд то хонара. шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, деҳаи Шаршар. аз район назди 2 километр то хонара. 10 сотиқ замин массуҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ҳастае ки гирди хона пол ниход маҳкам бо об свет дӯстони азиз таъмин ҳастае. хоб ду хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ, ду хонаи дигаш мегӯяд ремонтуш нопурад дӯстони азиз. обшим, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда, пешашда мактаб, масҷид, хоб ва обсвет ва мағоза дигар чизҳои лозимӣ ҳастае. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 325,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хубам дорад. обшим 4 дар хонаи калонай 10 сотиқ замина қатъи ошхона, баня ва дигар чӯшкатӣ, ду хонаш ремонт кардагиае. нархи хона 325,000 сомон аст, бо муомила дорад. дӯстон азиз, ҳардаш рақамҳои соҳиб шуна, якумашам мегафон ахираш 8113 аст, инашам кор мекунад. дуюмашам рақамҳои мегафон ахираш 5456, инашда WhatsApp, ин пишти хона дӯстон азиз. хоб агар ягон маълумотро нафаҳмида бошед, ягон маълумотҳои зиёдӣ хоҳед, агар шумо оиди ҳамин хона фаҳмидед, агар шумо ки харидор ки бошем, ҳамин рақамҳо дар ҳардашон кор мекунад. занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунад. срочно дӯстон азиз, нашуд сумуш мегӯям муомила дорад. марамат, ман вақтро намегирам, метавонед занг занед, маълумотҳои пурраша аз рақамҳошро гиред. дӯстон азиз, занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки аз территорияи Душанбе. хонаи заминӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр, ноҳияи Шомансор. аз болои 3 сотиқа дӯстони азиз заминои 6 сотиқаҳо сар мешавад. анамҷа маршруткаи 37 меравад. 6 сотиқ замин массуҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо шкатур, монтаж ҳамаш кардагӣ ҳастае. полу паталошам қариб ки бута дӯстон азиз, фақат ними рангу бор ва дар треза мондагӣ ҳастае. хоб 4 дар хонаи калон, дута падвал дӯстони азиз дорад, шкатур кардагӣ ҳастае, монтаж кардагӣ ҳастае. боз бочкаи 5 тонага обиам дорад. инчунин мактаб мегӯяд замонавӣ дар пеша мегӯяд, ҳамагӣ 100 метр мегӯяд мактаби замонавие ки ҳамин хона мебинӣ пешаштае. хоб дӯстон азиз, ҳуҷҷатҳош мегӯяд 100%. хоб хай хона десен чӣ хеле видео аст, дурнош берунош ҳамаш, фақат ки им ранг бор дар треза мондагӣ, дига ҳамаш кардагӣ ҳастае. хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 300,000 сомонӣ ки боз мегӯяд ҳамира муомила мекунем.
прамои рақамои Россия дӯстон дар рақамҳо шуд имо WhatsApp доранд. Рақамои Россия кор мекунад, боз плюси имо WhatsApp кор мекунад. Шаҳри Душанбе ноҳияи Шома дӯстон азиз тарафи 9 километр аз болои 3 содиқот дӯстон азиз заминои 6 содиқот содир мешавад ҳаминҷа даҳед. خب ما چند قطعه نیستیم با شما فهمیدیم اگر شما خواهید که اگر معلومات ایلاگی با زیادتر رقمو در زنگ زنیم با شما فهمیده میکنم با نرشم ارزان میکنن. بعد دوستان عزیز از شما خواهش میکنم که لایک رو بزنید فراموش نکنید و نواری ما رو در واتساپ متون سلیکاش پادلچش کنید. میگذاریم با ششم خانه فروشی. باز یک خانه فروشی نازی حولیگی است که خانه فسونه با تمام صنعتش کردیم. خانه قرار دارد در شهر دوشنبه پیش بازار فراوان از اورینتیر قشلاق افغانو، یعنی که نزدیک بازار فراوان در قشلاق افغانو. خانه بهترین زمانوی همش با صفت علاقاتی که وقت شده. 6 سوتیق زمین مساحت دارد که 14 خانه کردگی تیار است که با ریمونتوی زمانوی با آب سوید دوستان عزیز تامین هسته. باز ورمین کم برش دوستان از دارد. خب временко калон астаем. خب гирди хона полни ход маҳкам об аста, оби ватапровод ҳам азиз дорад. خب бо астай мақсад ки чи бо ҷӯборчам дорад, оби ҷӯборчам дорад, оби мақсад ки ватапровод ҳам дорад. дӯстон азиз кухниш отдельняй, ҳоҷатхонааш отдельняй, ҳама чиёш отдельняй астаем ва ҳамчунин ҳуҷҷатош мега 100%, техпаспорт, сертификат ҳама чира дорад ва хонаҳо ҳамашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, яъне ки خونه با همه شرایط زندگی رسخودشا خیلی مثال بسیار کردگیان. کانسنر همه چی دارد. مثال در نوار دیدین چیزی که دارد همین خانه داره. خانه میگه دستروش نفروخته میشود با نرخ 700,000 سومانی که باز میگه معامله میشه. این نرخ همین تراتورا همین خیلی بودن با عایده مقصد که همین داشه همساشون عایده قیمت فروختن هم خیلی سسته نیره. این تراتورا همین خیلی میگه همه چی در نزدیکش هست. مغازه، مکتب، مسجد و دیگه چیز لازمی میشه میگیره و چونین дарахтони мевадиҳанда руи ҳавлиш полни худ стяжка хона чӣ хеле гуфтам бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ кардагие ки комфортна зиндагӣ мекунӣ. хоб якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 93 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои дастии ахираш 1063 инашам кор мекунад. инашда WhatsApp дорад. хона ҳуҷҷат дорад, ремонт дорад, обсвет, нархш 700,000 сомон аст, боз муомилаи хуб дорад. оиди хона агар шумо маълумотои зиёдтар хоҳед, агар шумо занг занед ба шумо фаҳмода медиҳад ва арзонам мекунанд. میگذاریم با هفتم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان سروچنه قرار دارد در شهر بوختا، شهر قرغون تپه در 14 میکرایون سونت نزدیک مسجد جمعه خونی دارد. دوستان از یک خانگاه کوارتیر است که در یکم ошона قرار دارد 39 کвадрати метр. ремонти бен ниҳоят мегӯяд хубаи замонаи астон азиз бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз. خب چون عزیز بینو میگه نوسترویکا میگه دومینو است уже одамо زندگی دارن. خب نرخش میگه 280,000 سومانی است، باز میگه معامله خوب میشه. 280 تا یک خانگاه، یعنی که پروژه دو خانگاه دوستان عزیز که 39 کвадрат уже دو خانگاه میشه در ремонтش زمانوی. ای 280 تا میگه با اگر خریدار انیق باشه با معامله میکنه میگه صاحبشون. اویدیم کوارتیر شما اگر معلومات زیادتر خواهید رقمش نسای مگافون رقمای واتساپشون زنگ زنید معلومات گیرین و خواهش که لایک رو بزنید و نوارا تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با هشتم خانه فروشی. دوستان عزیز باز یک تا خانه فروشی هست که قرار دارد در شهر وحدت در یکاتول گفتگی است نزدیک مالبازاری نو دا. شهر وحدت یکاتول نزدیک مالبازاری نو. 4.5 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хонаи времика кардагӣ аст, яки хати ошхона, баня ва аловхона дига шуда хонаҳо чихе гӯем ремонт накардаи коробка. гирд ванаш неки маҳкама дӯстон, ду хонаи калон аст ва ҳаммом мегӯяд дар дуруше ошхона мегӯяд хати кухни берундай ва каладовка ва дига чиҳои лозимӣ дорад. хоб нархи хонара дӯстон азиз 120,000 сомон гуфтесиянд, бо мегӯяд муомилаи хуба мешавад. 120,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила мешавад. خب اوی خانه شما اگر معلومات زیادتر اگر خواهید فهمیدن همین رقم‌های صاحبشونه اخیرش 90 میتونین زنگ زنید معلومات بگیرین. و کسانی که در این نوار ما اگر خانه معقول شکی نیافت در کامنت‌ها ما نویسیم، ما در ویدیو آینده خانه‌های شما گفتگیره ما جدا کرده برای شما ویدیو کرده پیشکش میکنیم. میگذاریم با نهم خانه فروشی. خانه فروشی است دوستان قرار دارد در ناحیه فیض‌آباد پیش زواد اسفالنی دستونه، یعنی که پیش اسفالنی زواد دا فیض‌آباد. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст. хеле проектҳои российские
ошона астасион азиз кадоме ки дидаги ҳастед. хоб асфалтни завод мега пеши асфалтни завода хона шкатур монтаж ҳамин хикорош дар тиреза ҳама часподаги фақат камтар ранг боша бо дилихтон мекунем мақсад шкатуру ҳама корш кадаги ҳастед дарои берунша маш часпондаги дар тирезаҳои берунша уже часпондаги хоб ва мегад маълумотои бештарша мега тариқи телефон мега худамон ҳамаша фаҳмода бо метем вана пана ҳамаш дурушта яъне ки қоидави кадаги нархи хонара мега 230 000 сомон гуфтесиян бо соҳибшон бо мегад муомилаи хуба мешавад 230 000 аст бо муомила дорад инами рақамҳои тисели соҳибшудаи агар шумо маълумотои иловагӣ хоҳед марамад занг занед. мегзарем ба даҳам квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон қарор дорад дар шаҳри турсунзода пеши кохи нурда. дӯстони азиз духонага квартира ҳастае ки дар дуюм мошина қарор дорад 46 квадрати метре. боб сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дорад. дар дуюм мошинатон азиз тарафи офтобрӯя мега тирезаош нигоҳ мекунад ремонтош мега навдӯстони азиз сета тиреза дорад ва нархи квартира 285 000 сомон аст боз муомила дорад ва ремонтошам ремонтои беҳтарин 285 000 сомон аст пеши кохи нура духонага дар дуюм мошина ремонти замонавӣ. хоб агар шумо даки мақсад ягон маълумотои иловагӣ боша мақсад фаҳмидан шумо занг занед ва кадоме ки мисол реклама дорад мисол хона замин квартира марамад дар рақамҳои 885 1225 whatsapp имо телеграм дорад чизе ки барои фурӯхтан бошад роикунед мо рекламада мемонем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки бо нархи арзонаи срочнаи хона қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун яъне ки қумсангир дӯстони азиз маълумотои пурра мега тариқи телефон 12 сотиқ замин маҳсулот аст ки як дар хона кардаги аст хона коробкаи пӯшондаги дӯстони азиз ва маълумотои пурра мега тариқи телефон нархаш ҳамагӣ 40 000 сомонӣ аст боз мегад ҳамира муомила мекунем. хонаи фурӯшӣ ноҳияи қумсаги дӯстони азиз яъне ки ҷиникулда ҷайи ҷайҳунда ҳамагӣ 40 000 аст 12 сотиқ замини ҳамворагӣ диванашта одамо зиндагӣ дорам. ҳамаша мега тариқи телефон мега фаҳмода метавонед мега срочна тоқа суми холе алиш палиш намешавад дар рақамҳои тисели соҳибшудаи ва кадоме ки хона замин квартира дар рақамҳои болобуда 20 дар роя кунед ин буд навори имзои мо то видеои оянда.